ба гуфт ки ҷа ту мотиватсия надошти? ман гуфтам не надоштам. додаршам мезанад меояд ҳабиба мебарад, ҳабиб меравад ӯ одамро мезанад, ӯ одам меравад акаша меорад, ҳабиб ӯрам мезанад. ман 11 бор мактаби сусу паридагим 9 мактаб алишкадагим қаби думуш задам пастешка ай ду почаш пар зад ба тахта пушт. биқатем одам ҷанг накунем, ай фаластин буд. чаро ман бояд фикр кунам ки ман назанам гуфта ака ман модар дорам падар ки надорам барои ман шояд агар падар медост қатъи мебуд ягон чиз хайр медонистем мардака вай хуб қабул мекунам MMA тоҷик пешқадамтарин варзиш дар тоҷикистон ҳисоб мекунам. ман ҷои муҳаммад да мебудам ҳамин гапҳоро мегуфтам тамоми варзишгарои қавқоз қатъи метавонам рақобат кунам ӯ ким кай мара гирифта як ба як моддаи қатъи вай ман худам хабар надорам мардуми мо фақат негатив мегӯянд. дуруд дӯстон ва ҳаводорони варзиш, имрӯз дар барнома варзишгаро даъват кардем ки тоҷикистонро дар ташкилоти бонуфузи UFC муаррифӣ мекунад. меҳмони имрӯзаи барномаи Варзиш Плюс Лоиқ Раҷабов аст. баъди ғалабатон, баъди нокаутон як бора ҳаяҷони микрофона гирифтен ва айдан аваид хостен ки бонуси ҳамошумора ба шумо бутанд. оқибаташ чӣ шид? салому алайкум, ташаккури зиёд барои даъват. рости гап ман ният доштам ки як 2-3 моҳ пеш ба муҳориба баромад кунам, лекин аз сабабе ки ҷаримаву чиз бардоштам ба ҳамин хотир ҳамин хел шид ки муддати зиёд ман дар амрика ҳам мондуму ҳам дар онҷа муолиҷа кардам чизҳои хидмат захмҳои хидмат баъдан аз сари нав тайёрӣ дида баъд ба ин мусобиқа баромадам. ба ҳамин хотире ки ман ӯро якамаш медонистам ки ман аллакай шанси хуб пайдо кардам барои буридани бонус. баъдан дар онҷа ки ман бисёре ки ҳар боре ки онҷа зиндагӣ чанд бисёр кадан гирӣ шахсан барои худи ман барое ки ман кор намекунам фақат тамрин дар онҷа расходош мақсад чизош харҷаш хеле зиёд ба ҳам хотир рӯзе қарздорам шуда будам ба ҳам хотир гуфтам ки 50 чирака бо объявитш кардам бо дар вақти ҳаяҷон рост мегӯянд камтарак чишидам дар навайт кофтам ки набуд дар навайт дар чиз, лекин мутаассифона дар ҳамун шаб чандта рӯи ҳам нокаут шид. намедонам ба кадом сабабе ки ҳатто дар як варзишгар 2 бонус додану лек бигем дар ман нарасид мутаассифона. чизи дига ака рақиби шумо Алселвади, Карим Алселвади ай фаластин буд. ҳодисаҳои имрӯзаи фаластин қатъи ҷаётон пайдо нашид ки биқатем одам ҷанг накунем? не буд албатта пешакӣ ман ин чизоро намехостам гуфтам баъд фаҳмидам да ман як ҷиҳат албатта ҳисобе ки айни ҳол дар кадом ҳолат мардуми фаластин қарор дорад беҳад мақсад дар як ҳолате ки ба чашми одамию ба чиз дидаву чиз тоқат карда намешавад. лек ин Алсалвади ин бисёртар бигем амрикоӣ че фаластинӣ, ман хунаш фаластинӣ, лекин ман дар ҳамун Техас шояд ман намедонам шояд дар ҳамҷа таваллуд шуда бошад, дар ҳамҷа калон шуда бошад, ман мисли американс албатта вай мусулмон бародари баъд хай гуфтан чиста ранге ки фақат чизи интереси як варзишӣ. баъдис як буд ҳолатое ки чаро ман бояд фикр кунам ки ман бояд қатъи вай ман фақат мухолифӣ кунам ки ман назанам гуфта ай тарафи вай ягон хеле гап неста ки вай ягон кӯшиш куна ки бо ҳамроҳи ман ҷанг накуна ягон чизи дигар не. ман мисол баъд ҳамин фикрҳоро кардам баъд дар охир розигӣ ман додам яке бигем асосии розигӣ ки дар ҳақиқат вай амрикоӣ чизиш бигем ҳама тарафа шаҳрванди амрико бо забони англисӣ ҳарф мезанад. албатта мо шояд забони модари худшам донад лек ӯ бисёртар амрикоӣ. ба ҳамун хотир ба ман гуфтам ман дар ягон политика қуш нестам, ман ягон нафрат надорам, ман ягон чиз надорам пешакӣ ман бо ӯ вақте ки пешаи муҳорибаам салом алейк ман аз тарафи ман оғоз шуд баъди муҳорибаам Майк Тайсон намедонем қиссаша чӣ варзишда овардагишай? Лоиқ Раҷабова чӣ оварда яка варзишда? вақте ки мо душанбе омадаем модарам суол карда буд ки мактабо ҳастаем хеле дар мобайн гирифт мактаби варзишӣ гуфт. ман
бо ҳамроҳи дударам мактаби варзишӣ гуфтем интихоб кардем. Мо ҳатто намедонистем чие. Аз ҳамонҷо шурӯъ шуд баъд ҳамин чизо. Кадом мактаби варзиш? Мактаби интернати варзишӣ дар ин шаҳри Душанбе дар тарафи чизи хиёбони Калинин мегем, оз намедонам номаша чӣ. Аввалин боре ки вақте масалан машқ даромадем, зал даромадем, кадом зал буд, чӣ намуди спорт буд? Намуди ҷудо буд. Ман дар онҷо 2 сол тамрин кардам. Албатта ягон қариб ки результату чизоам надодам. Баъд аз он мактаб рафтем, ба дигар мактаби миёнаи оддӣ омадем. Лек ман варзишро тарк накардам. Мерафтам ба ин гӯштинг ё ин ки ба бадан оптӣ бо ягон намуд худ ма овора мекардам ки чиз накунам, ай варзиш дур нарам. Баъд ҳамин хела ман на мақсад доштам, на боварӣ доштам, ягон чиз аз ино набуд, на маблағ доштам, на ягон касе буд ки ба забон чиз мекард набуд. Қариб ки мардуми мо қариб ки аксараш 70-80% аксараш мо шояд зиёдтар фақат негатив мегӯяд. То бас ки ягон кас намеша, фақат ҳамин хелмат. Ман қариб то ҳамун рӯзере ки худам то як контракти хуб када ба даст пул наёвардам, ман ягон вақт надидам ки ягон кас мара шояд гуфтагианд ки дар хотирам нест. Аксари гапои фақат гапое ки негатив буд, гапое ки намешава, ҳамин хеле чизоро фаҳмидагим. Рости гап худам хеле мушкил буд бовар кунӣ ки мумкин ки дар ҳамин соҳа ту соҳиби ягон чӣ шай, соҳиби мақсад пул шай ё ки соҳиби ягон обрӯ шай, соҳиби ягон чӣ, ин хеле чиз худам дам чиз буд. ҳамин варзиши ҷудое ки шумо рафтен ба фикрам олимпийская, варзиши олимпийская. Чӣ сабаб шуд ки шумо ҷудоро партофтен, ММА гузаштен? Набуд мара ягон кас биқапа ё ягон чиз биқапа. Ҳатто ман ягон результатам, ягон чизам надодам дар зудо бигем. Баъд дигоҳ кардам ки ҳамин рушди варзиш, ҳамин намуди варзиш тез чиз ёфтесай, машҳур шидесай. Баъдан дар худи ман ҳам ин як шавқу чизи интереси худша пайдо кард. Ман мешиштам тамошо карда. Вақти интернет хеле мушкил буд, лекин ман аз интернет кафеҳо истифода бурда ман тамошо мекардам ҳамин хел чизаро. Ҳатто ёд дорам ки дар ҳамин телефони ман аз флешкарташа гирифта дар компютеро зада қариб як чандсад видеои варзиши, чандсад яктадитани чандсад. Ман медонистам ки чандсад видео агар ки буд мешид, иора хуб бисёр тамошо мекардам, бо ора аз сар кур мекардам, бо аз сари нав видеои нав гузаронда бо ора тамошо мекардам. Хеле завқ доштам дар ҳамин видео. ин барои шуморо мотиватсия медодим? Албатта ман ба фикр мекардам ки ай рӯи ҳамин тамошокунӣ ва ай рӯи ҳамин интересе ки худам зиёд ки буд, ба ҳамин хотир ман тезтар ира омӯхтам ва натиҷатиира сар кардам. Дар карьераи профессионалии шумо дар ММА ҳамагӣ қариб медонад ки шумо 2 бор барои $1 миллион ба даст овардан мубориза бурдед. Чӣ монеа шуд ки шумо натонистед? Аввалин дараҷае ки ба ман намерасид, ин як профессионализм намерасид. Мақсади профессионализм гуфтам, ман ба оро медонам. Ман вақте ки дар ин ҳолато ман бояд дигар хели чизоро назар мекардам. Ман бояд дигар хел тактикаҳо чизоро истифода мебардум. Накану 1 миллион камарбанд, чемпиони ҷаҳон дар лига, яке аз лигаҳои калонтарини дунё. Барои ман бояд дигар хел профессионал, ман бояд ҳамаи чиро ташкил мекардам барои худам. Барои худам ман команда ташкил мекардам. Агар ки ҳама ҳамёро шояд ман ташкил мекардам, ҳама тарафа хуб, аз бигем аз диетолог сар карда, витаминизатсия, тренеро, бачаҳои ёрдамчие ки ҳама иноро ман агар таъмин мекардам, шояд ки ман ҳар 2 маротибае ки ман мағлуб шудам, шояд ин чизо намешид. Як муборизаи бигем акай лоиқ ки фаромӯшнашавандаи барои шумо, ҳамон мубориза то ҳозира ба ёд меориниш ва чӣ ба ҳамон мубориза барои шумо то ҳам қадар муҳим аст? Муҳорибаи ғайрикасбӣ буд, яъне любителский. ин чемпионати ҷаҳон оид ба ММА дар шаҳри Прага дар ҷумҳурии Чехия гузашт. Дар он ҷо ман ба финал баромадам, озод бигем бе ягон мушкилӣ финал баромадам. Дар финал яке аз сабабҳояш фикр мекунам ки сахт дар худ боварӣ зиёд дошта беэҳтиётона ҷанг кардам. Ҳамин ки ҷанг сар шид ва як хатогии калон роҳ додам ки ҳариф дастамро ба лат додан гирифт. Кашидан баробар дод задам, довар ман кард. Қариб ки як ҳафта зиёд муҳорибаро агар тамошо мекардам, ранге ки дилам бехуд мешид. Ранге беги ки мепартои ҳам хеле ҳис мекардам худам. Ҳамин қадар сахтам расидагӣ буд.
мегуфтам ҳамин Ариф мара камтар ғам тия зана ман мегуфтам дар ҳақиқат зур. баъди ин ислоҳ шидин ягон бори дигар бо ҳамун рақибтон рӯбарӯ нашидин дар ягон мусобиқа? Не мусобиқа дар рӯбарӯ нашидам, албатта дар хеле ҳолато буд ки мо рӯбарӯ шидем, гап додем. ҳатто баъд ба тоҷикое ки бо онҳо суҳбат карданд гуфта ки ҳарифи пешиният қади гап задем, гуфт ки лоиқ мақсад зарбош хеле сахтай, ҳам хеле чиз ба ё дар хотир дорам ки ҳамин муҳориба ки қати ҳамун сар шид, як зарба расондамуш, аз тарс ба ман хост гӯштин кунад ки бо ман ӯро ба замин афтондам, лекин мутаассифона дастама вай гирифт. ҳамина бигӯен ака ки ягон фарзандтон касби худтон ҳамин чизе ки имрӯз шумо дорем варзиш ягонш ба ҳамин раҳ рафт, ягонш дӯст медора ҳамин ҳамуда? Дӯст доштанд, албатта дӯст медорад, лекин акозе ки хурд ҳастанд ягон чифта намешавад. агар ёдтонда боша ҳамун вақте ки ман Спартак омада будам, ҳамунҷо як бачатон қатитон буд, кам меравад, шавқ дорад? Меравад, лекин ёш чизе аста ба ҳамун хотир ина худи ман аз 14-15 тамрина сар кардагим. Ина дар Амрико ман медонам ки одамои чемпиони варзишгарои хубе ҳастанд ки аз синни 18-20 варзиша сар кардагим. яъне чанд қадар барвақт сар кунӣ? Не, ман барвақт сар кардан ягон мушкилӣ надорад. Каме ки ҳамин хича ки ақлиш камтар чи айни ҳолам меравад тамрин, лекин бисёртар бозиро меравам, фақат бисёртар ба фикр ба бозӣ машғуландам варзишам. мехоҳем ки фарзандтон масалан дар оянда касби худтон интихоб кунад варзишгарӣ? эҳсос кунам ки ҳамин чизоро дора, албатта агар бинам ки эҳсос кунам часпиз надора, маҷбур карданам фикр мекунам чиз нест. дар оилаи худатон ака ягон кас варзишкар буд? ҳамин характери шумо якаҷо пайёштеги ҳамин характери варзиши? ман намедонам ростига пешина мардумои пешина хеле аз сабабе ки шароито набудан намекардан, лекин намедонам нести хеле ягон касе ки бигӯй ки официально ягон чиз мекард. муҳорибае ки шумо мекунед, варзиши ки шумо интихоб кардем, ҳамода хатарнок аст. хонаводаи шумо чӣ хел қабул дорад? Масалан падар модар чӣ хел қабул мекунад? ҳамин намуди варзиша тамошо мекунанд, оё мебинанд? чанд бор фаҳмидагӣ модарам ба фикрам тамошо мекунад, занг мезанам мепурсад, занг задан мепурсад ки мақсад одамои ҳамин наздикомона чӣ шид гуфта. ахачон ин хел ба фикрам намешинанд тамошо? ман охирон мартиба дар хотир дорам ки бачаи холам аз занг зада пурсидагия чӣ гап шид гуфта. хел мефоратон тамошо кунанд? Не, ман рости гап не, ман фикр мекунам ки чиз ака ман модар дорам, падар ки надорам, барои ҳамин модар ака мо шояд агар падар медошт қатъи мебуд ягон чиз хай медонст ки мардака вай нормально чиз мекунад, мақсад хуб қабул мекунад, барое ки марда мефаҳма. Занак мардум характер қатъи бисёртар ҳама чиз қатъи заифтаранд, аз ҳамон сабаб метавонанд ки негативно ин чизро қабул кунанд. дар ҳамин сохтани шумо, дар ҳамин ба варзиш омадан муваффақ шидани шумо саҳми аз ҳама кӣ бештар дорад? асос худам, барое ки гуфтестам ки буд ҳолатҳои бисёр будагия модар мара фақат ҷанг мекард ки чӣ бояд мере бира ягон ҷой мест. Ай хел гирем аввал модарам худаш суол кардагия ки куҷо мерава, ман гуфтам варзиши, худаш мондагия варзиш, ҳатто чизои варзишӣ рафта харида хона. баъдан гуфтестам ки аз ҳисобе ки зан аст, ҳамин ҳисоб шояд чизи мардиро нафаҳма. Баъд ҳолате буд ки бо вай зид буд, бисёр зид буд ки машқ фақат ягон чӣ мегуфтам, ман қариб ки ягон чӣ намегуфтам дар бораи машқ, барои ман медонистам ки ягон грамм тарафдориш намекунад. аввалда буд, баъдан чиз шояд натиҷа намебинанд, баъд ягон чиз хел мо хурд будем. Баъдан ман худам мерафтам, ягон кас мара маҷбур намекард. ҳаст буданд ака одамое ки ягон вақт ба ягон сухан мегӯянд, ки ба сухан қариб ягон кор намешавад. агар ки ягон кас дар ҳақиқат хоҳад ки барои ту кӯмак кунад, албатта вай ягон саҳм мегзорад, фарқ надорад чӣ хел нобояд бигзорад, хел ба сухан намешавад. мо ҳамамон метавонем ба сухан ҳамаро тавсия диҳем чӣ кор кардан дар кор, лекин шояд ҳазору одамо як кас даста гирад то ҳамчура барата бигӯяд ки ина истиша хаё бира як талучоке ки дар ҳамо ҳаётай дар ҳамо карьера бошад тияд, хеле одамо хеле кама мутаассифона. модари шумо чиро медида ки монеагӣ мекард? Масалан шумо ягонҷотон сияҳу кабуд меомадин? вақте ки занай боз занай наметавонам хёл мекунам чизои мардиро қабул кард, намефаҳмам, ба ҳамун хотир фикр мекунам.
ҳозира ҳама ҳавас мекунад ки фақат ба чашмаш кунад ё ягон чиз агар каме хай вақте ки калон шуд вақте ки мактаба буд кард вақте чизро буд кард ки тамрин кардан гираву солаи дароз тамрин кунад дар ҳолате ки ягон натиҷа нест рава бия наҷа хай шояд зуршон ки бия бигӯянд ки вақте ки кӯдакай мактабхонаи волидайн агар бибинад ки бачааш рафта омадесай фикр мекунам тарафдорӣ мекунад ки рафта омадангира медонад ки мактаб машқ ай беҳуда гардида и хубтаре тар мебинем дар видеотон шуморо пешай даъват кардан пешай чӣ кардан муаррифитон ҳам хел пешай номтон лақаби ё ягуар мемонанд лоиқ ягуар ё ки танки тоҷик ай куҷо пайдо шидаи ҳамин лақабо дар шумо кӣ мондай ва то куҷо ҳамин лақабо аллакай шумо мотиватсия метиҳад таҳрик метиҳад шуморо раст я баъд якумш лапа ягуарш худам аз ин хабар надоштум вақте ки мара дар Қазоқистон муаррифӣ карданд баъд хел рафт ман дар ягон чизи безебам надидам зидам наштум гуфтум хачи баъдан ки ҳамин муҳорибои мара тамошо карда менеҷментам бигем менеҷмени мо Фирдавс дар ҳамон чизи ширкати Доминанс уям кор мекард тоҷик хизмат ки дар муҳорибои мара тамошо карда ё ки дигар журналистову дигар рӯзноманигорои варзишиам мара мегӯянд муаррифӣ мекунанд ки ранге ки ҳамин чиз мерава пеш фақатам хеле кор мекунад аз ҳамин сабаб мара гуфт ки биё ҳамин чита гуфт ҳамига кунем бисёриҳо тра мисли ҳамин медонанд ба ҳамон хотир гуфт ҳамин хеле кунем ма гуфтум ман ростигам зид нестум иждам гуфт ма ҳамин чиза гуфт ай чиз запросро мекунем иваз мекунем ё майли баъд гирифт ивазиш кард ин барои шумо ягон таҳрик мотиватсия ягон чӣ метиҳад дар фикр мекунам не ки ҳамин хиял чиз яке ма бигем ки ё танка дида и роҳа интихоб накардам мисол ман худам ҳамин роҳа интихоб кардагим ҳамин хел усула ай ҳамин мара дида баъд муқоиса кардагиам ки ман мисол дар чӣ монандай ай ҳамин сабаб ҳатто ман ина ёд дорам ки вақте муҳорибаро тамошо доштам рӯзноманигори рус мега ки лоиқ мега ранги булдозер мега фақат пеш телакада рафтан мегирам мақсад инра ман интихоб мисол накардам ман дидам ки ягон чизи надорад негативни чиз надорад ман гуфтам ман зид нестам як чизи дига яке аз рафиқои наздиктон Муҳаммад Наимовам ки қатитон аст ва яке аз варзишкорои муваффақи дигари тоҷик аст нав баъди ғалабаи ахиромаш Эдсон Барбозаро даъват кард муҳорибада гуфт ки мехоҳад қатъи Эдсон Барбоза биҷангад шумо ҳадафтон кия целтон қатъи кӣ мехоҳем биҷангед ҳастаем хеле ягон варзишкор ки номуша бигирем ки албатта агар ман ҷои Муҳаммад мебудам ҳамин гапора мегуфтам ба хотире ки сета бур дора аллакай ин натиҷаи хеле хуб аст ба ҳамин хотир вақте ки марам бидан гуфтанд ки бугӯ ман гуфтам ҳоли ман бояд якчандта бояд пайдарҳам бурд кунам баъдан вақте гап мезанам и гапи ман як мантиқи як мазмуни худша дорад албатта ман ҳам дорам ман ҳам гуфтам вақте ки ҳамин бои муҳориба буд чид ҳамон матчмейкери UFC омад табрикам карду гуфт ки муҳорибаи хуб нишон додӣ ман барам миннатдории худро расондамш гуфтам ки ҷаноби шон ба ман гуфтам дафъи дигар гуфтам ягон ҳарифе рате ки ман мотивировани бошам ман мотиватсия пайдо кунам барои ба гуфт ки иҷа ту мотиватсия надоштӣ ман гуфтам не надоштам ман рафтам ягон номдор тие ба гуфт ки мои июнда метавони ман гуфтам июлда гуфтам метавонам гуфт агар мои июлда ман дигар ростигам намедонам ака но ман фикри худма рӯ ба рӯ истода гуфтамаш ҳамон одаме ки ҳамин кора мекунад агар ба куҷо наброи агар сару садо кунӣ агар ин нахоҳа намекунаш одам қатъи ман рӯпаро мисли худам хешта ман гуфтам ба ман хелите гуфт моҳи июнда ҷанг мекунӣ гуфт ман гуфтам меша июл охирои июн гуфтам аввалои июлда меша ай ҳама бисёртар ки қатъи мехоҳед ҳаста ягон ном аст албатта ман ростига мехоҳам ки агар рӯзи ман агар ягон варзишгарои номдор гирам ки ваё топ дай и аллакай камтар як дурӯғ ворӣ мешавад нереални чизае ки ман дар поён истода даст дароз мекунам ба боло мисоли гап агар ки ман агар зурам бошам ҳақ надорам барое ки ман бояд худман нишон тим барои ӯ баъдан барои ҳамин ҳаст варзишгарое ки ваё дар вақташ зур буданд мисоли ман мехоҳам Боби Грин Тони Фергисон
ما نامشون نمیدونم هستن چیزایی که рейтингои баланд даданд айн ҳол поён даҳад ама ино қати шанс дорум ҷанг карданда ҳолати ма ҳам позволят мекунад ки қати ва ё ҷанг кунам барои ҳамин фикр мекунам агар ки ҳамин одамое ки чиздор қариб фарқ надорад кадомеша тиянд барои ма беҳтар аст ба фикри шумо агар рӯзе шавад ки муҳорибаи лоиқ раҷабов қати тони фергюсон шавад барои шумо чӣ хел мешавад ма мотивирам ба хотири чӣ ба хотире ки вай бигем я варзишгаре буд ки мо тамошош мекардем мо мақсад чизиш мекардем мухлисиш мекардем як хел чизо мо ба ю чиз мегирифтем тақлид мекардем ба ҳам хотир як мотиватсия мешавад дараҷаи аввали мотиватсия барои вақти мотиватсия кишид албатта бо тамрину дига чизо бо ранги дигар мегирад ҷанг ҳам худаш як ранги дигар мегирад ва шумо масалан ба боварии худтон ое ки худтон дар дуруи худтон бовар доред тахмин кира метавонанд барои шумо як рост дига ман ҳеҷ гуфта наметавонам барое ки дар ҳамин дивизиони мо беҳад одам бисёр беҳад варзишгар бисёр ҳаста дивизионе ки вазми сабук ё вазми вазвин ино кам доранд дар вазми мо хеле бисёр барои ҳамин метавонанд ки ман рости ҳам номошонам намедонам шояд дар ҷам варзишгаре бошад ки бисёри бад чизи дигар дар бораи варзишгарои муваффақе ки ҳастанд имрӯз бисёр идеали шумо аз байни ҳамино ки буд киро тамошо мекардем бисёр ба ки мисле ки тақлид мекардем ман ягон каза тақлид кардагӣ нестам барое ки усули ман тамоман дига хела ягонтае ки ман мисол тамошо мекардам ҷон ҷонсон нигоҳ мекардам андерсон силва ҳабиб нурмагомедов конор макгрегор ай боецои пеш мисол тамошо мекардам майербек тайсумов ҷозе алдо ҳамин чизоро ҷорҷ сен пьер ҳамин чизоро нигоҳ мекардам барое ки ҳамино чемпион буданд ҳамино рейтинги хубам қапида истодагӣ буданд ба ҳамн хотир нигоҳ мекардам ки ба кадом роҳҳо ба кадом чизо ки ино иқадар позитсияи худшона то ҳоз қапида истодагианд ба ҳамин хотир ҳамин чизоро аҳамият дода чиз мекардам нигоҳ мекардам ба хотире ки ино дар в реалнида и корро нишон додагида топ се варзишгаре ки аз тамоми вазнҳо фарқ надорад UFC ҷои якумда кира мемондем ҷои дуюмда ҷои сеюмда барои ман ҷон ҷонс мисоли гап ислам махачев ҳамзад ҳамин чизо барое ки ман вақт қатъи амрикоиҳо дига миллатҳо машқ мекунам ман фикр мекунам ки чизошон хелаш бисёриш метавонад ки позитсияшона тияда мебинӣ мефаҳмӣ хеле ҳис мекунӣ ки мумкина ҳаминора чиз кардан каминорам шикаст додан бо варзишгарои дигаре ки муваффақе ки дорем ба монанди хитон нурулло ва самандар муин ғафуров ва фаридун одилов чӣ хеле муносибат дорем ва ояндаи ҳамин бачаҳоро чӣ хеле мебинем шанси кадомаш бештаре кадом ҷиҳат вақте ки бисёртар қатъи варзишгар агар тамрин кунӣ якҷо баъд ту метавонӣ ки як баҳогузорӣ кунӣ ки чӣ хела хеле бигирем мо дорем қатъи ҳамаш қариб дӯсти салом алейк хеле чиз ҳастем лек хел ки гӯем якҷо тамрин кунем хеле чиз нест барои ҳамин муҳим ҳамие ки бояд мо якҷо тамрин кунем бо якҷо будем баъдан ту медонӣ ки то кадом дараҷа ҳамин варзишгар ҷиддӣ тамрин мекунад эҳсос мекунӣ баъд ту хулоса мебарорӣ ба дигар варзишгаро ту тамрин мекунӣ ӯо чӣ кор мекунад и чӣ кор мекунад баъд охир хулоса мебарорӣ мегӣ варзишгарои худмон бисёртар меҳнатиянд амрикоиҳо бисёртар меҳнат мекунанд лекин мо фикр мекунам оно камтар озодтаранд мо бисёртар чиз мекунем худмона ҳама тарафа фикри онода фарқ надорад боимета мебара уда фарқ надорад ӯ ранг барои ва як ранги шояд ки спарингое ки мо дар тамрингоҳ мекунем ва ё шояд ягон вақташ дар амрикоиҳо дигар ҷо мо шояд ҳамун муҳорибаҳошам ранги ҳамун чиз кунада қабул кунам имкониятҳои кадомаш мақсад бештаре ино шан дар UFC ки ҳозир ҳаста масалан нурулло аст муин аст шумо ҳастед акай муҳаммад аст ҳамин бачаҳое ки ҳозир ман номашон нагирифтам шанси кадомашон бештаре фақат шанси ҳамун одамеш ки бештаре ки агар ки ҷиддӣ чиз кунад муҳаммад яке варзишгарое ҳаста ки ҳамин чиза ҷиддӣ қабул мекунад
برای چخیل بگم اینا همه طرفا میخوام جدی قبول میکنم این چیزی چی ایده مهمه. آینده محمد نعیم چخیل میبینید مثلا قطعی کدام ورزشکارای مشهوری اگر بماننش میتوند که غلبه کند و موفق شود به فکرتان در وزن خودش البته. اگه با برای افتتاح کنم باید ما محمد قطعی اجا باید بسیار تمرین کنیم خطی ما قطعی محمد دستش تمرین کردیم لیکن چند سال شد که ما یک جا تمرین کردگی نیستیم البته در این چند سال آدم خیلی تغییر می‌یابد این هم جسمان هم روحان فکر میکنم عین حال محمد دیگه خیلی شدگی با هر باره که تو یگان غالبیت کردن میگیری که همون خستن میگیری هم روحان هم جسمان برام خاطر فکر میکنم که عین حال شاید خیلی بالا رفتگی. وقتی که حبیب نورمگامی دفعه دادرش در کوچه جنگ میکند دادرش هم میزنند میاد حبیب هم میبرد حبیب میرود او آدم میزند او آدم میره اکش هم میره حبیب او را میزند. در دوره‌ای که شما مثلا لوبی تیلز که مشق میکردین که عموما شده بود شما یک عمر با جنگ‌های کوچه دعوت کردگی بودم کوچه در جنگ کردگی بودن چخیلی بودم این حادثه ما 11 بار مکتب سوسو پریدگیم نه مکتب علیش کردگیم اگه شما خلاصه برورین که هر یک مکتب میره تر یک تستیر واد میکنن البته جنگ در کودکی بسیار کردگیم در دانشجویی هم جنگ کردگیم نه جنگ کردگیم هست اگه قصه رنگ هم حبیب شما مثلا داشتینم که جنگ‌های کوچه در چخیلی بود قطعی کی ما تو همی که الموروی را ما جنگ میکردم من نمیگم که یک خیلی چیز ما خودم خیلی آدم جنگجو نیستم لیکن اول فیلم هم خیلی که خود من نمیمونم یکم کس چیز کنده و بیدو کاروچی نمیتونم خودم برای همین بسیار جنگ کردگی ما حالتایی که بسیار کودکیش بسیارش یاد ندارم کلونیش دم یاد دارم دیگه خیلی چیزی خوب هم نیست فکر کنم که نقل کنم. همین یک شاکه میدونین بیاین یک چنق میکنم مثلا چی صبح جنگ شید چیکار کردین چخیلی شید من همه محاربه را نقل میکنیم محاربه را میبینیم نه اومدم مکتبی رقم 77 نویای فیردوسی بعد بچه همسیفای نو که فوتبال تشکیل کردگی بودن چمپیونات بین امو سینفو ما دایجا نوم استودگیم دالا استادیون استودگیم انتظارم که کی نوبتی کماندای مو میشه داریم یک شخص میبیه یک بچه دیگه میبیه مرا میقپم خیلی گیربون میقپاو دشنام دوده دشنامی بزرگ دوده مرا میگه توی زور تیم چی شده نیفهمیدی ما دست خورده شدم به خاطر که من نمیدونم بعد از سببی که ما زودو مشکدگی از سپورتشکول مقصد تمرین دم حالت من نمیدونم چی خیلی شد که قپیدمش با زبانی روسی پسترشکا میگم قپیدمش زدم پسترشکا ایده پوچش پر زد با تخت پشت در بگم زمین با لوی لاتوک بود زد زمین ده اجاش خیز اقرات گفت وزی بس من میام همین خیلی رفت بعد ما فهمیدم اکازویتسا یک به عقلی همسینفی دیگر مون ما خودم خبردار نه او کیم که مرا گرفته یک به یک مدقتی و ما خودم خبر ندارم ما دامجش تگیمش داد دارم که ما انتظارم که نوبتی کما دوام بشه او مرا رفته قطعی کس دیگه نمیدونم روی چی کی گفته که نمو همسینفی ما نه اومده میگه قطعی میزنم و یک به یک مرا مونده ای اومد مرا خیلی گریبانم خبیدم خیلی کد ما گفتم که دست پا خورده شد من ندونستم چی بگم و مرا داشتم دادم خیلی قبدگه دیگه ما ندونستم چی خیلی زدم د پشت پرید این جنگو دیگه دوام نیافتم دست نه دیگه وای همون دیگه کلیدوری مکتب دامه بود گلیش میکرد دیگه همون خیر رفتگیش دیگه ما او را بگیم یگان وقت دایی با این حالات رو پرو ندگیم ما حتی یاد دارم که رو پرو من میدیدم چون ماده سکو یگان خیلی چیز میکرد راهش علیش میکرد و خودش هیچ احساس کرد که زورش نمیرسه چند توصیه شما برای همه جوانایی که مثلا در کوچه میگردن شاید آوباشی میکنن یگان کارهای بیهوده گردی میکنن چند توصیه شما که همینا را به ورزش بیارد و در آینده موفق شوند شما چی گفتم میخوان برای هم خیلی اما آدمایی که هم خیلی چیزا دارن فکرانی و هم خیلی چیزایی که جنگ میکنن باید با خودشون دست سوال کنن من نمیدونم ما بسیار در جایی که ما خودم کلان شدگیم بسیاری همون چیزای ما هم خیلی فکرانی داشتن همین جنگ جویی از هیچی جنگ میگفتن همین بگیم بعد در نظر اونها این یک شأن و شرفی تر زیاد میکردن از دیگر رو فهمیدیم شاید ما
пеш доштам кардаам хеле фикрро, лек баъд фаҳмидам ки дар ҳақиқат ту агар хоҳӣ шаъну шарафта бардоштан, ту ба дигар ҳолатҳо метавонӣ бардоштан, та ҳама тарафа хеле на мисли як номардию як каса чанд каса мезанию ё як каса аз бехотир мезанӣ хеле чизо. Албатта роҳҳои ту хоҳӣ ки агар хта ягон ба забони русӣ гирем авторитет кунӣ дар ягон ҷо, марҳамат роҳҳое ҳастанд ки ту метавонӣ ҳатто дар ҷаҳон кунӣ. Мисол ту ба хеле роҳ ту якмаш хта беобрӯ мекунӣ, ба як кас дигар залал мерасонӣ, оқибат мера пишти панҷара мешинӣ. Албатта роҳи хиёл мекунам, хиёл не аниқ, ин роҳи ҳама хубтараш ки ту як роҳеро ки интихоб мекунӣ, агар хоҳӣ ки ту обрӯ пайдо кунӣ чиз, ҳам обрӯ пайдо мекунӣ, ҳам ба ин чизот метавонӣ ки ту зиндагиит ҳам пеш барӣ. ба варзишгарое ки масалан бачаҳое ки на варзиш намеоянд, камтарак машқ мекунанд, зуршон меояд ки муваффақ намешаванд, дар аввал тез бас мекунанд ҳамин намуди варзишро ки умуман варзиш мераванд. Чӣ гуфтан, чӣ кор кунанд ки масалан муваффақ шаванд, чӣ кор кунанд ки ҳеҷ каса нашаванд? Ҳаст варзишгарое ки ҳам машқ мекунанд, надоранд часпиш надоранд, намешавад, бисёранд, хеле ҳам аст. Албатта ёш бошанд, диданд ка дестай намешавад, барое ки мефаҳмӣ ки яке худмонда аст, ку айни ба забони русӣ мегӯяд подростковый возраст рест, ки баъд як камтар калон мешавад, камтар балоғат ба балоғат расид, баъд тағйир меёбад. ҳаст одамое ки то балоғатравиро зурад балоғат мешаванд, ӯ ақиб мешинад, як одами дигае ки бид ҳама вақт ӯро бигем ки дар тамрин чиз мекард, мағлуб мекард, ӯ зуртар мешавад. Барои агар бина ки намешавад, хеле хубтараш ки иваз кунад. Мисол ки агар бина ки ҳар боре ки бина ки ягон натиҷа додест, ягон чизаш беҳтар шидест, қапа сабр куна, муваффақ албатта мешавад. Ба ҳамин хотир агар ки бини шидестай, масалан чина ман медонам бисёр одамоеро ки варзишгарое ки надоранд ҳамучун, но мераванд варзиш мекунанд, но ҳамин чиз надоранд, а як тараф мераванд, но а як тарафи дигар намебинӣ ҳамхел часпишшона. Барои ҳамин буд ҳамин хеле ҳолатҳое ки ман тавсия додам шо наёдам, ту алишкро баъд ҳаст яке одаме гемшинос алиш кард, баъд дар дигар роҳ муваффақ шид. хела варзишгарои имрӯзаи моро масалан барои муваффақ шиданшон, барое ки комёб шаванд, чӣ бояд бикунанд ё умуман чӣ намерасашон? ҳаста ягон чизе ки танқис мекунад шумо ҳамчун? Ман қаша фаҳмидам, ягон иҷа сиру асрор надорад, ягон чиз надорад, фақат ки тамрин карда, сабр карда дар кор, баъдан бисёрам гаправ шиданам дар кор нест, сабр кардан дар кор дар як ҷо. Мо ҳастаи варзишгарое ки ин ахи варзишгарое ҳастае ки ду бор ягон чӣ мекунад намекунад, ку мефураш ки хича ба воситаи интернет, ба воситаи чиз бовар ки ман мумкин ки қариб ки ними ҳамин чизҳоро чиз мекунам, рад мекунам, ягон даъват мекунам бисёри вақт, барое ки як хел одам ҳаста ки ҳеҷ кор намекунам, мефураш дар бораш гап занам, мефураш чӣ кунам, акамара история. Ман намедонам ин ё ба кадом маъне. Ту худат ман бисёр вақт агар ки ман хоҳам ки машҳур шавам ё ягон чиз дигар, ман агар ҳамин паи кори худам рафтан гирам, ку ман и так машҳур мешавам. Агар ки вай хоҳад ки мисол машҳуриро бихоҳад ки машҳур шавад, вай бояд як роҳеро интихоб кунад ки ҳамин паям машҳур шавад. Ин хел не ки вай худаш сиркарда гарда. ҳастай акамай накард, мара история намекунӣ, акамара табрик намекунӣ. Мисол да ман намефаҳмам смисли ҳам хеле варзишгароро ки ба кадом мақсад варзиш мисол мекунад. хай ягон тия натиҷа ки ман худам аввал ман якмаш ман намегӯям, агар бинам ки ягон варзишгаре ку бинам дар ҳақиқат ман худам дам приятное ки мебинам. Шояд агар ман чанд солам хурд боша ки чиз дер сар кардагӣ боша, агар ман бинам ки чиз натиҷаҳои хуб дора рафтеста ку ман худам менависам, ман худам табрикш мекунам, ман худам чиз мекунам. Ба кадом хотир? Ба хотире ки ман амро дидам ҳавасам кард ягон чиз не хел да. Майк Тайсон дар як мусоҳибаш мегӯяд ки ман ба чӣ мегӯянд одамое ки талант доранд, ку хичонам хеш спортсмен таваллуд мешавад, хичон овози хуб таваллуд мешавад, мегӯям ман ба ин бовар надорам. Масалан ҳар кас дар натиҷаи заҳмат мешавад. Шумо чӣ фикр доред? Рост дигар намедонам талантливӣ хиёл мекунам талантливиё чиз мешаванд, ба фикрам бисёртар чӣ мегӯяд ленивӣ ягон чиз дигар мешаванд. Барое ки дарм омадагиай тезтар метавонанд ки чиз кунанд. одаме ки меҳнату заҳмат қатъи омадагиай ва медонад ки ба кадом роҳ ира даст кардагиай, бо баъд ҳамин ранги
چیزی که یک چیزی میشه پریویچکا در داخل میشه دامی بعدم خمیر و مهنتی تا آخره برای تالنت خیال میکنم کمتر آدم تنبالش میکنه برای که خداداد یا که هم خیلی توریش اومدگی اینه خیلی مثالی که بگیم ورزشگرانی چی را بینه نه وزمینه مثال در وزنشون کمای میتونه یک کمتر حرکت کنه چمپیون میشه لیکن تنبالن مثال وردستم من نمیگم که باید تالنت داره نداره ایشان نمیدونم این خیلی هستم خیلی همین خیلی میشه بعد اینم آدم تالنت دار میدونه که تالنت داره مثالی که نو در درونش ایسب کمتر چیز نمیفروش چون نگامتن بسیارش من نمیگم همش شاید نو فکر میکنم بسیار برای که ما بسیار آدم را میدیدم حواس میکردم میگفتم که این ای ورزشکار شای خیلی میشه خیلی نو که نشیدن آخی نمیدونم خاطر ما یک راه در میرفتیم لیکن نشیدن نمیکردن فریدون عادلوف به فکر میشناسین خوب میشناسین همین حریفی نوش معلوم شد به فکرم دیدین ما حریف شد دیدم اون که نمیشناسم حریف شه ما شما را چی میگم ما همین ایسی ممکنه که اگه 10 ورزشکار شه بشناسم کلا 10 15 تاش قریب دیگه من نمیشناسم اگر او 200 ورزشکار داشته باشه من 195 تاش نمیشناسم نه خیلی بگم ده خیلی او دیدگی یگان چیز نه که من درباره و یا قریب که هیچی نمیدونم شانس های فریدون خودش چقدر مهر باش میبینید حسابی که ما فریدون با هموطنای خودمون تماشا میکنم نگاه دارم فریدون خودش در یک درجه اول باوریش خیلی خوب پیدا کرده در خودش بعدن که وزنش عالیش کرد با همین سبب یک فیزیکی یک قوه زیاد هم گرفتگی به هم خاطر هم قوت هم باوریش خودش در از این چیزا من دیگر کرده فکر میکنم که میتونه که چمپیونی ایسیه شود هست آدمی ورزشگری که اگر 100 قوت و 100 چیز داشته باشه که چیزاش هم کم باشه این میفهمی که یعنی چیزش باوری به خودت کم باشه میفهمی که شانس مقصد که خیلی کمه وقتی که همه طرفت در خودت باوری داری اگر تو نمیشه 100 روحان خودت در باوری داشته باشه که جسمان زورت نرسه این هم نمیشه تو میبروی حریف دکتر هم تو نیکی زورت نمیرسه میقپد بگیم خواب میکرد مثلا در بالا دیگه چیکار کردن نمیتونه ای که هر دش که داره خوبه هم میتونه قوت چیز کنه هم باوری خودش داره مثلا برای رشد کردن همه ورزشکارا هم خاراکتر هم آدمای در کاری که موتیواسیون بتن تحریک بتن هم آدمای در کاری که فینانس و مبلغ گذاریشون کن در حیات شما هست مثلا کی شما رو کمک میکند من خودم ورزشگری کلوبی اکبر هستم زیاده از 7-8 سال من کلوب معرفی میکنم بر این روبری کلوبمون اکبر جان قربانوف کمک کرده چیز کرده میسه البته برای ورزشگر باید بعد هم برادرها زیاد هست که کمک میکنن یکم مشکلی میشن چی میشن در 10 روز اخیر ما دیتال گرفتم آدمی که برای غذای مرا تامین کردن میگیرم من وزن کم میکنم من فکر کردم که یک 3000 $3,500 در 10 روز اخیر ده حقی همو میشه که اخیر دما در روی کرد 5000 و چند سوم شد ما فقط آید دیتولوگ قطعی البته و دیتولوگ مثلا ماشین گرفته که بخواد جرین قطعی 10 روز مثلا چیز پروداکت هم مخلی نو قطعی پروداکت هم همه چیزش مثلا 10 روز اخیر فقط همین دیتولوگ بگیم خیلی از 10 روز اخیر که آبش تماما خیلی گیریم 10 روز اخیر ما $10,000 زیاد غلطید هر روزی ما $1,000 غلطید زیاد البته اگر ما اگر سرپرست یکون چیز اگر ما مثلا گپ چیزی نکنم ما خیلی نمیتونم همه وقت ما اگر که زیاده از 5.5 ماه ما در اونجا زندگی کردم اونجا در همه چیز ایجاد سامانی قطعی یگان چی را میتی اونجا $1 قطعی میتی مثلا خودت فکر که مثال کرد که چند قدر چی میشه البته کمک میکنه البته ما عروس اومدن در مثال گپ قرضدارم شده اومدگیم به خاطر که نه همه وقت ما میتونم چیزا کنم راست خودم سر وقت دادتونم لیکن با فکر میکنیم که ما زیرا بسیار فکر دارم که همین شرطنامه ما عوض کنم یک چیزی خوب گیرم رام اینه باز گریلا چیزی ما شرطنامه داریم و هم سرپرستی میکنم البته من میخوام که همین خیلی چیزا یک 4-5 تا باشد که بعد من میتونم آزاد تمرین کنم فکری یگان چی نکنم در دیگر حالت البته به چیز نمیشه به یاردم برادرها و چیزا نمیشه
нақшаҳотон барои оянда чӣ аст? Масалан дар 1 сол 2 соли ахир чӣ кор кардан мехоҳед? Ба чӣ чизо даст ёфтан мехоҳед? ки худам да қаноат бахш кашидам, баъд албатта метавонам ки ба ягон кори дига гузарам. ҳоли як муддати як хиёл мекунам аз 4-5 сол ман дар ҳамин чиз бояд мувориба кунам. хуб соҳаи варзиши кишвара чӣ хел баҳогузор мекунед? Чӣ хел шидами? варзиши тоҷик албатта пеш рафтестай. варзише ки дунё ҳама вақт буд аммо хеле ки ақиб ки бондагӣ будем аз чиз айни ҳол пеш рафтестай. шумо дидесен дар зудо, дар футбол, дар дигар ҷо албатта мо натиҷаҳои хуб додесем. дар ММА шахсан ба хотири чӣ? Ба хотире ки каме ҳам варзиш аст тез машҳур шидеста, бо ҳам метавонанд ки варзишгаро каме худшонам пул кор кунанд. ба ҳамин хотир яке бигем шояд баъди футбол бошад дар яхел мамлакатҳо аз футбол дар ин бисёртар машҳур аст. ба ҳамин хотир ин намуди варзиш дар Тоҷикистон айни ҳол фикр мекунам дар Тоҷикистон яке варзишҳои машҳуртаринай ва варзишгарони ин намуди варзиш пешқадамтарина. мо ММА тоҷик пешқадамтарин варзиш дар Тоҷикистон ҳисоб мехӯрем. ман намедонам ягон намуди варзиша ки чӣ кунад. албатта дар зудо мо зудаистои хубам дорем, футболистомо нави начишидеста зудаистои хубам дорем, не ки и хеле ки дар ММА мо пешқадамем, дар дигар намуд варзишҳо нестем. албатта агар рӯзи и олимпӣ мебуд мо мумкин медали олимпӣ худмон мумкин шояд як чандта гирифта будем. шояд ман намедонам, но ки ҳисобе ки варзиш да мо ММА натиҷаҳои хуб додестай боварӣ дорам ки агар дар чиза медон, барое ки ғайрикасбии мо ҳам хеле зиёд шуд. Президенти Таҷмав ғайрикасбии муворибои омехтаи Тоҷикистон Даврон Ҷураев хеле заҳмат кашидеста ки чизи мора дар яке аз чизҳои баландтарин дар дунё бардошт, варзиши ММА мора дар ғайрикасбӣ. И ягон намуди варзиши сабук нестай ки гӯе ки хоб бале ки ин яке худат ки дар аввал такрор кардӣ ки варзиши мо яке варзиши душвора хатарнока. албатта ин варзише ҳаст ки бо воситаи варзиш ту метавонӣ сум кор кунӣ. дар ҷое ки сум кор карда мешавад дар онҷо чиз рақобат хеле зиёдтар. ба ҳамин хотир ММА мо бигем дар айни ҳол дар як мартабаи ҷо дорад ки дар дунё бигем шояд топ 10 топ 5 шояд 10 сол пас мо озод чемпиони UFC дигар чизо кунем. ҳатто инама худи ман каме як қадам аз чемпиони PFL ақиб будам. мисол овардестам ки мо як мамлакате ки хурдакак аз ҳисоби варзиш ҳам хеле ақиб будем, лекин мо дар ин соҳа яке бора пеш рафтем, дар дигар чизошам пеш рафтем. умедворем ки дар як 5 сола 10 сола мо метавонем варзишгарои хуб тарбия кунем дар тамоми соҳаҳои варзиш. мо дар ҳамин 5 сола 10 сола ки гуфтем метавонем бо варзишгарои кавказӣ ки ҳастанд мо аллакай уже чиз мекунем. майна худи ман яташ ман тамоми варзишгарои кавқоз қати метавонам рақобат кунам. ман чемпионошон қати муҳориба кардаги мисолига бурд кардам. ман қати кадомиш муҳориба кардагиам муҳорибаҳои ё наздик ё ки буридагӣ ман хеле бигӯй ки мо пеш албатта надоштем. мо ҳатто ёд дорам ки мардуми мо дар Русия дар дигар ҷо фахр мекарданд, номи худшона аз Қавқоз мегирифтанд ба хотире ки як част як қисми аяму мамлакат ворӣ ҳисоб карданд. ҳозир мо алҳамдулилло мора худшон хуб эҳтиром мекунанд, ба мо хуб муомила мекунанд. мумкин шояд мегуфтӣ аз Тоҷикистонам вақтҳои пеш варзишгар мақсад эътиборам намедоданд, писандам намекарданд. ҳозир дигар хеле чиз мекунанд. тамомаш мера муомилаҳошон дигар хеле ин уже ау шаҳодат метиҳад ки мо дар ин соҳаи варзиш, албатта барои варзиш дар пешқадаманд, мо дар ин соҳаи варзиш пеш рафтем, результат нишон додем ки ино бо мо ҷиддӣ муомила мекунанд. баъдан мухлисои мо яке мухлисои пешқадамтарини рӯи дунё ҳисоб мехӯрад. албатта чиз дорем, конкуренти хуб дорем. мухлисо
як мотивация, як рӯҳи баланд ба варзишгар метавад. Миннатдории худ ба ҳамаи мухлисои варзиши тоҷик расонданем. Албатта бе ино мо шояд на қадар пеш намерафтем. И фикр мекунем ки бо ин хел мухлисо иншоалло мо дар оянда боз ҳам пештару ва натиҷаи хубтар метиҳем.